Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мактаби блогерӣ. Марҳамат, навори нави мошинҳои фурӯширо бо диққат то охир тамошо кунед. ҳатман дар навори имрӯза лайк монед ва мошинҳои мехостагиатонро дар комментария нависед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед ва зангулаи каналро пахш кунед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экрани мо мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ватсап мо равон кунед. навори имрӯзаро сар мекунем. Якум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад. Соли барорияш 2003, объем мотори 1.3 литр, нави сӯзиши уриш бензин, коробка передачи автомат. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 46 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии Mercedes C мебошад. соли барорияш 1995, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзиши уриш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 35 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии Daewoo Nexi мебошад. соли барорияш 1994, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзиши уриш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин ҳуҷҷат надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш бошад 15 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии Toyota Corolla мебошад. соли барорияш 2006, объем мотори 1.3 литр, нави сӯзиши уриш бензин, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дубайский, яксола ҳуҷҷат. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 85 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. касоне ки бори аввал аст дар канали мо қарор дорад, подписатсия кунед, лайк монед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. панҷум мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад. дар кузови хетчбек. соли барорияш 1996, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзиши уриш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. умуман газадидагӣ нест, задагӣ пусидагӣ надорад. 4 баллони нав. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 35 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии ВАЗ 2107 мебошад. соли барорияш 2007, объем мотори 1.6 литр, нави сӯзиши уриш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин айни ҳол қарор дорад дар Исфара. нархаш бошад 27 500 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии Chevrolet Cruze мебошад. соли барорияш 2010, объем мотори 1.8 литр, нави сӯзиши уриш бензин, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 85 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии Opel Vectra A мебошад. соли барорияш 1995, объеми мотори 1.6 литр, нави сӯзиши уриш газ ва бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 37 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшии ВАЗ 21015 мебошад. соли барорияш 2002, объеми мотори 1.5 литр, нави сӯзиши уриш бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор инжектор. ҳуҷҷатҳо то моҳи апрел ҳаст.
айни ҳол қарор дорад дар Истараушан, нархаш бошад 18 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. Даҳум мошини фурӯшии Audi A6 мебошад. Соли барорааш 1998, объёми мотор 2.4 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола ҳуҷҷат. Айни ҳол қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. Нархаш бошад 31 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. Ёздаҳум мошини фурӯшии Mercedes C-ка мебошад. Соли барорааш 1996, объёми мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача механик. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар Ашт. Нархаш бошад 55 000 сомонӣ, бо савдо ҳам меша. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. Дувоздаҳум мошини фурӯшии Mitsubishi Galant мебошад. Соли барорааш 2001, объёми мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача автомат. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 25 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии BMW тройка мебошад. Соли барорааш 2000, объёми мотор 1.8 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад. Айни ҳол қарор дорад дар Ёвон. Нархаш бошад 50 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии Ford Fox мебошад. Соли барорааш 2013, объёми мотор 1.6 литр, нави сӯзишвориш бензин, коробка передача автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Нархаш бошад 75 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед. Понздаҳум мошини фурӯшии ВАЗ 2109 мебошад. Соли барорааш 2003, объёми мотор 1.5 литр, нави сӯзишвориш газ ва бензин, коробка передача механик. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, 10 моҳи дига тонировка. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 16 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Занг занед ва маълумоти пурраро аз соҳиби мошин дарёфт кунед.